Имрӯз бисёри ҷавонҳоро мебинӣ, ними сар тарошидагӣ, як яъне изори борике дар бадан часпидагӣ. Барои чӣ мепӯшӣ? الله أكبر، الله أكبر. Имрӯз бисёри ҷавонҳоро мебинӣ, ними сар тарошидагӣ, як яъне изори борике дар бадан часпидагӣ. Барои чӣ мепӯшӣ? Мепурсӣ, барои чӣ хта ин сурат карда? Мега, ин мода ҳаст, яъне ки ин намуна ҳаст, бояд монанд. Монандгоҳи ту ҷаноби пайғамбар Муҳаммади Мустафо ҳаст. Шохае аз шохзори Мустафо, гул шав аз боғу баҳори Мустафо. Аз баҳораш рангу бӯ бояд гирифт, баҳрае аз хулқи ӯ бояд гирифт. Бояд уммат Муҳаммадгуна бошад: Муҳаммади амин, Муҳаммади содиқ, Муҳаммади тоҳир, Муҳаммади раҳим, Муҳаммади ҳаким. Аммо имрӯз уммат чӣ шудааст? Уммати козиб, уммати хоин, уммати ҷоҳил, уммати дилсанг. Адабу ахлоқу намунаи муҳаммадӣ имрӯз надорам, мутаассифона.